баҳор, наврӯз ва зан рамзҳои хоси ишқ, зебоӣ, шукуфоӣ, рӯиш ва зиндагӣ маҳсуб меёбанд. Дар рӯзҳои фаро расидани фасли баҳор ва ҷашни ҷаҳонафрӯзи Наврӯз, ибораҳои духтари Наврӯз ё духтари баҳор бештар садо медиҳад, ки далели назокати зан ва нафосати ин фасли сабзи армонҳост. Ҳамин аст, ки саҳми занони тоҷик дар таҷлили иди Наврӯз дар гузашта ва имрӯз бузург буда. Файзу таровати Наврӯз бо ҳузури онҳо зебу фари дигаре ба худ касб месозад. Оростани дастурхони наврӯзӣ низ масъулияти хоси занон аст. дар ин кор аз завқу салиқаи занонаи хеш самарнок истифода мебаранд ва дар айни дастурхон ороӣ таманно мекунанд, ки ризқи мардум фаровон гардад. Наврӯз ба худ анъанаҳои хос дорад. дар Наврӯз занону бонуон асосан хӯрокҳои миллиро омода мекунанд. дар ҳар маҳал хӯрокҳои ба худ хоси ана ҳамон маҳал аст. мо гулбарони ноҳияи Деваштиш хеле ҳунарҳои мардумиро аз бибиёмон омӯхтаем. ҳамаи хӯрокҳои миллиро аз хурдӣ ба мо бибиҷонамон ёд медиҳанд, ки он ба ҳар як хонадон ки арӯз мешавем дасти ёрӣ мерасонад. ман дар айни ҳол оши бурӯда, ки яке аз хӯрокҳои миллӣ мебошад, омода намуда истодаам. дар айни замон ҳамаи хӯрокҳои миллӣ, ки хеле машҳуранд, ҳамаи онро метавонам бо дастони худ омода намоям. Метавон хулоса кард, ки зан ва покӣ бо ҳам дар таҷлили шоистаи ҷашни ҷаҳонафрӯзи Наврӯз паймон мебанданд. ҷашнофарии тоҷикон, хоса занони соҳибзавқ, дар тавлид кардани шодиҳо, таронҳо, рақсу оростани зиёфатҳо рабт мегирад, ки бадин васила мардуми мо шеваи шод зистанро ба ҷаҳониён меомӯзанд. Наврӯз ҷашни миллӣ буда дар гӯшаву канори Тоҷикистон анъанаҳои хоси худро дорад. ноҳияи Деваштич, ки ноҳияи кишоварзӣ мебошад, асосан мардуми мо бо кишту кор машғул мешаванд. аллакай дар ин айём шинонидани дарахтҳо, тозаву озода намудани гирду атроф машғул мебошанд. Мардуми тоҷик, хоса занон эътиқодманданд, ки дар Наврӯз дил бояд шод бошад, ғам ба он роҳ наёбад, зеро шод будан дар Наврӯз боиси шодмонии тамоми сол мешавад. ин масъулияти наврӯзофарии занон мерос аз ниёгони фарҳангпарвари тоҷик мебошад. Наврӯз дар чамани орзу гулҳои ту ҳамеша шукуфон бод. равзаи ризвони бахт ҳамеша пӯшидаи меҳру муҳаббат бод ва баҳри мардуми парвардаи маърифату истиқлол ва ваҳдату сулҳ омадани ту муборак бод. ба баҳори нав ва ҷашни Наврӯзи хуҷастапай расидан дар қалби мардуми наврӯзпарвари Тоҷикистон, махсусан бонувону гулдухтарони гулнигоҳи тоҷик, тантанаи сабзи баҳориро барпо кардааст. фараҳу шодмониро дар нигоҳи фараҳмандонаи гулдухтарони баҳорпайкари Тоҷикистон метавон мушоҳида кард ва аз ҳар қалб фараҳ мерезад ва аз ҳар нигоҳ гул мерезад. ин ҳамаро сабаб баҳори оламафрӯз ва Наврӯзи ҷаҳонафрӯз аст. Мастона Муҳиддинозода, Фарҳоди Абдулло, Ахбор.